салом алейкум бинандагони азиз. имрӯз 26 январи соли 2026 набинед дута 26 инҷа бинои маъмурӣ геси роғон бинед хел наз ороиш дода шудаги бисёр роҳбарчо одамои ба фикрам фарҳанги баланд доранд ки ҳамин гиёҳҳои оварда мондаги гиёҳ ҳам аз худаш равғанҳои эфирӣ ҷудо мекунад. тамоми кабинетҳо тагу боло ҳама ҷо пури гул ҳаст. ба фикрам агар тахминӣ ҳисоб кунем як 500 намуд зиёдтар будагист. ана барои ман тавсия мекунам ки тамоми роҳбарои ҷумҳурии Тоҷикистон ақаллан кабинети худато гирду атрофҳоя ҳамихели гулохти ороиштед. ин барои солимгардонии шумо мана ин даромади ҳаминҷа ҳар як чиба агар нигоҳ бикунед нашъу намома ёбад, назм мешавад, саломатӣ назм мешавад. саломатӣ вобаста аз муҳити гирду атроф. агар доим чангу ғубор бошад чӣ мешавад? бемориҳо зиёд мешавад. мана ина бинед чӣ хел офаришта як дар муаррифӣ кунед. мебахшед мана инҷа ҳозир корманди ҳамин чиз дар бораи ҳамин гуло гап мезанам. салом алейкум. Сафарбек Вализода, ёрдамчии директори Миранӣ. бале дар ҳақиқат гулҳои зиёд ҳастанд. ин як 6-7 сол шуд ки ҳамихел якчанд намуд бо инҷа нафарои ҳастанд ки доим дар нигоҳбини ин гулҳо вобаста ҳастанд. ҳама дар дуред аллакай табатон хуш мешавад. тугриме? бале. табиат мекунад моро табобат. саломат бошед, раҳмати калон, сарсола шавед. мана ҳозир берун мебарем, ана дурун агар нигоҳ кунед тобистон, аз дар берун зимистон. ҳозир мана барф арчазор. салом алейкум. мана ин даромади ҳамин корхона. Сафарбек ҷура хаб ман рафтам ба сунӣ суҳбат мекунам. раҳмат, саломат бошед. мана бинед гирду атрофа барф, мана арчҳо зебо хӯрам. мана инҷа мардум кор кардем, барфҳои тоза кардем. ҳама чӣ дар дасти инсон. инсон хоҳад табиата обод мекунад, зебо мекунад, хушрӯ мекунад. саломати худашам агар ёд гирад то 100-150 сол умр мебинад, қариб ки бемор намешавад. барои ҳаминам чӣ дар кор донишҳои тиббӣ аксар одамҳо буда мерасанд. мана мо кӯшиш мекунем имрӯз дар ҳаминҷа мо як тренинги омӯзишӣ мегузонем барои кормандони ҳаминҷа. саломат бошед, сарсола шавед.